салому алайкум ва раҳматуллоҳи субҳаналлоҳ. бародарои азиз, подписаться кунед дар канал ва видеоро дидин. ирӯз масъалаи видеои мо дар бораи чие? дар аэропорти Шереметьево мо дидем ки мисол чӣ гуна як гражданин, намедонам вай Россия буд ё ки меган Беларусия ёзи алҳол, чӣ гуна як кӯдакак мисол айрон нест ё кӯдакам як кумуш димаш вай афғон меган, хеле намедонам, бо будонем бо фикротон дар комментария бинесен вай кӯдак ай киҷо буд, ба чизои ма ай чӣ будак да ай Афғонистон буда. омадян хай очаш мера сумкоша мега бигирам кӯдак ҳамҷо мемона, ин мевардонам дар болои пол мезанаша, фаҳмидӣ? нигоҳ кунед да, мезанаша дар болои полу, баъдан меқапанша ки ҳамҷо худаш сдаваться мекуна, меқапану одамак мебаран оз яки судӣ доран. кӯдак гуфту гапо состояниш сараш задагия камтар травма гирифтагия, не ки намурда, алҳамдулиллоҳ, созай хубай гуфту гапо биёси бикӯи ана мурдагӣ нест кӯдак, алҳамдулиллоҳ. Не ки як чизе ки барои чӣ охи мисол ихе кад и одам, ман намедонам ин чизеро мехоҳист провоцировать куна ё ки чӣ кор куна. хулоса неизвестам ки гири зад, мепурсанаша дар политсия ки мисол барои чӣ кор кардӣ, мегам ман наркотик под наркотик будам, бо виски хӯрдагӣ будам, хулоса маст будам. ярами эҳтиёт кунед бародари азиз, фарзандакотонро дар бартон нигоҳ кунед. аэропорт меоин, фаҳмидӣ? як дақиқа дур намем аэропорт, гуфтӣ бо калонае ки ҷо медонӣ яке гум меша мерава, баъди кофта ёфтанаш, баъд дамри маҳол меша, баъд намихели як кас медизаша, як кас мебардора мезанаша, баъд проблема мешавад. чӣ да курай? ҳади бадбахтам кадоме буда, ине ки кори безеб каду. хай чӣ кор мекунем? хай мебинем далилнеши чӣ меша. ба гуфти шумо амиро сар метавон ё ки мешинонанаш. ба агар ихе бигирем бояд и бишина. бо обши меси бигирем, агар бояд ира турма кунам, бишинам, уголовное делаш кунам. Не ки биё ку фикр мекунем, ку фикротона дар комментария бинесен ку амиро чӣ кор мекунам ба гуфти шумо. турмаш мекунан ё ки не? мо даши слидид мекунем, ҳамин новусира мебинем чӣ гап мешава. мо барои шумо хабар метиҳем, гуфту гапо. ва агар видеоро пурраша хост бихоҳӣ ки бини задан шишка задагия, ман просто ҷа хира кардам барои он ки YouTube мисол кӯдака вақте мебина сразу видеоро удалид мекунад, ки нарушение мезанам, мисол маҳкам мекунад. ба ҳамин хотир Telegram дар комментария будур дури Telegram тамошо ку ҷанги Израил Эрон рафтеста чихе ва и кӯдака мисол видео шумо партофтам, ҳамонҷа озод метавонед тамошо кунед чӣ хели шидагия. аллои меҳрубон ҳамон нигоҳбон боша. худтон эҳтиёт кунед. салому алайкум.